салому алейкум дӯстон. доингои нава скидка кардагем. борои нава либос 80 буд, 60 кардагем. аз се либос боло доставка мекунем. ранги гулмай дашт, се ранг дошт, иш дута ранг дорад. қалам фурта ки калонаш се ранг дорад, поёнгинаш боша, ду ранг дорад. материалшон доинга беҳад ғавси хушрӯи материалшон. доставка ба ҳама ҷо дорем. доставка дохили душанбе 20 май. мисол доставка ҳисор, регар, шаҳринав, қурған, кӯлоб, данғара иҷо 10 сомоне доставка то онҷора. такситон 10 сом мегирад. 10 сомоне доставка. кас заказ кардан личка да нависем ки хеле амҷа скриншот кунед, сураташон рӯй кунед дар WhatsApp ки личка да нависем, доставка мекунем. ба ҳама ҷо доставка дорем. хурҷанд да ҳама ҷо доставка дорем. беҳад материали ғавси хушрӯе. хто медонед ки доинг чӣ материали ғавсе, доставка дорем ба ҳама ҷо.